Хоҷаин мекунам. Шӯ мекунам. Шӯ мекунед? Иҷо ягон камбудӣ буд ки ҳеҷ камбудӣ надидам. Ман ҳамта сер пур буд. Нигоҳубин чӣ хел буд иҷа? Нигоҳубинам нағз буд. Ҷудо соз. Хурду хӯрок? Хурду хӯрокам нағз буд. Ягон камбудӣ набуд? Набуд. Ҳеҷ. Чанд фарзанд доред? Дута фарзанд дорам, худаш кард худаш. Ҳоло медонам ки шумо шавҳар кардед, меравед аз инҷо. Вой хоҷаин не, ман худам ба худам хоҷаин. Оё ман ба нон натия, ош натия. Худам меёб, мана ҳаманой ёфта хӯронда хӯрокта. Дар муассисаи мо ҳамаи шароитҳо барои бошандагон муҳайё аст. Ягон танқисӣ надоранд. Аммо модарон, падароне ки дар ҳамин ҷо сукунат мекунанд, зиндагӣ мекунанд, дар онҳо меҳри фарзандӣ намерасад. Тамом. Мо дар ҳамин ҷо қабул мекунем мусафедое ки мебиёянд, мехоҳанд ки дар ҳамин ҷо зиндагӣ кунанд, фарзанд доранд. Фарзанд доранд, хеле оилаҳошон вафот мекунанд, мегӯянд мо мехоҳем ки биёем дар ҳамин ҷо зиндагӣ кунем. Хеле бисёр шудагӣ ҳозир айни замон. Мо занг мезанем, мисол ба сохторҳои болои вазорати тандурустӣ, ва ё мегӯянд меран ҳаморо дида мебароянд, қатишон суҳбатҳо мегузаронанд, мегӯянд вақти фарзанд дорем мумкин нест дар ин хел ҷо, барое ки ҳозир бисёр шудагианд ҳамин ҳолатҳо. Ҳафтаи гузашта буд, ҳамон як мусафед аз ноҳияи Абдураҳмон Ҷомӣ омаданд ва мо бо онҳо ҳамсуҳбат шудем. 8 фарзанд доранд, мехоҳанд дар ҳамин ҷо зиндагӣ кунанд. Мегӯянд фарзандомон нигоҳбин намекунанд. Онҳо худ ки аз 8 фарзанд як фарзанди онҳо ҳамон мусафедро ба души худ гирифта қатишон то ҳамин рӯзе ки ҳамо дар ҳаёт умр мебаранд, қатъи ҳамо зиндагӣ кунанд. 8 нафар нахуд як фарзанд набошад. Норозигӣ бисёр ҳаст, ҳамхел норозигиҳо. Ҳозир чанд нафар инҷо ҳастанд ва чанд нафараш пиронсолоне ҳастанд ки фарзандошон имрӯз доранд? Айни замон дар муассисаи мо 134 нафар бошанда сукунат дорад. Аз инҳо 53 нафарашонро кӯдакон ташкил медиҳад. Боқимондаи онҳо аз синни 18 сола то болоӣ. Зиндагитон чӣ хел аст? Зиндагии муштарак, якҷоя? Якҷоя назар либосакон мешувад, хаяк чойпой мекунем, бо ҳам мехӯрем, назар. Ҳарди шумо сарнавишти ба ҳам монанд доред, зану шавҳар. Чӣ хел аст? Набераҳотон хабартон мегиранд? Набераҳо ҳеҷ кас хабар намегирад, на аи, на ай ман. Анами чӣ хеле шид ки як-ду ҳафта шид омадани духтарман. 6 сол зиёд шид, ана нав омад. Нав омадам, ята. Духтари калонӣ. Шинохтед? Ман аввал нашинохтам. Отам мегӯяд, ман виса нестам. Хандаки гап зад, ва яки ёдум омад. Ёдиш мекардед ин вақт ба ёдтон? Ёд мекардед, а? О, албатта. Ёд кардам ба ой чашм. Шумо гуфтед ки ҳатто набераҳотонро надидед, бачаҳотонро ёд мекунеду солҳо интизори онҳо ҳастед. Зиндагитон дар ин ҷо чӣ хел аст? Бе фарзандҳо, бе набераҳо? Зиндагӣ созай, назай. Ҳами чизе бихӯранд, мо ҳам ҳамуро мехӯрем, авқот ҳар хела авқот мекунанд, назай. Ана раисо қатим созай, муовиношам созай. Ин рабочко қати гап задам мегардем, зиғ намешавем. Телевизори худмон ҳастай, мемонем, тамошо мекунем. Ана кампирам қати мерояд, сайр гашт мекунем ҳам берунода. Бо мерем ҷои хоб монда. Дигар чӣ кор кунем?